ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам бо шумо Рамазон аз ҳамин канал. Боди хатар видеонаворро то охирш тамошо мекунем. Бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 2106 сарфшудагӣ то Toyota Corolla ки мошинҳои шумо дар комментария нависондагӣ бидем баъзанотон дар ҳамин ҷамъ ҳузур дорад. дӯстони азиз, як бародар права ёфтагиак касоне ки ҳамин одамро мешиносад ба ҳамин номерои дар рӯи экран бида занг занад, праваи худро соҳиб шавад. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 144 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шидагӣ нестед, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзорам. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворро тамошо мекунем, лайка мемонем. якум мошини фурӯшии мо мебошад и BMW тройка. соли бароишаш 2003 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ҳисор. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.8, коробка передач механикай. нархи мошин 47000 сомониай. ба рубл бигардонед 325000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса, ягон ҷои задагӣ пусидагӣ ҳам надорад. яксола ҳуҷҷат дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. дуюм Daewoo Tico, соли бароишаш 1996, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 0.4 литрай. коробка передач автоматика. нархи мошин 15000 сомониай. ба рубл бигардонед 104000 рубл мешавад. ранги мошин сирх аст, кузаш хачибек. мошина гуфтагие ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон ҷои задагӣ пусидагӣ ҳам надорад. яксола ҳуҷҷат дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. сеюм мошини фурӯшии мо мебошад и Toyota Corolla ки соли бароишаш 1996 сол мебошад. дар ҳолати миёна қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 2.0 литрай. коробка передач автоматика. нархи мошин 15000 сомониай. ба рубл бигардонед 104000 рубл мешавад. ранги мошин кабут аст, кузаш сидан. мошина гуфтагие ки ҳамаи ҷош 100%, ягон камбудӣ надорад. яксола ҳуҷҷат дорад, балонош нормалния, ходовоиш 100%. сроч нафурӯхта мешавад. сабаби фурӯхтанаш сум дар кор шуда, барои ҳамин қадар мефурӯшанд. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва ба канали мо обуна шуданро фаромӯш насозед и дар видеои мо лайкро фаромӯш накунед. и мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворро то охириш тамошо мекунед. чорум Opel Hatchback, соли бароишаш 1996 солай. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар Истиқлол. сӯзишвориш бензини холия, объём мотораш 1.6. коробка передач автоматика. нархи мошин 37000 сомониай. ба рубл бигардонед 256000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки состояниш зури бадай, агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум Hyundai Starex, соли бароишаш 2000 сол мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе.
сӯзишвориш бензин газай, объем мотораш 2 литрай, коробка передач механикай, нархи мошин 20 000 сомонияй. ба рубл бигардонед 138 000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. шашум, Toyota Corolla соли барояш 2014 сол мебошад ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар Бохтар, Қурғонтеппа. сӯзишвори бензини холияй, объем мотораш 1.8, коробка передач автоматикай, нархи мошин 125 000 сомонияй. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. мотор ходовой конденсатераш 100%. 4 баллони нави дигар дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. бо дихатар видеонаворо то охирш тамошо мекунед. ҳафтум, Opel Vectra Простой соли барояш 1993 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар кони бодом. сӯзишвори бензин газай, объем мотораш 1.8, коробка передач механикай, нархи мошин 24 500 сомонияй. ба рубл бигардонем 170 000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст, кузаш сидан. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса як даст гаштагиай. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум, мошини фурӯшии мо мебошад и Hyundai Tucson ки соли барояш 2007. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Панҷакент. сӯзишвори бензин газ мебошад, объем мотораш 2 литрай, коробка передач механикай, нархи мошин 65 000 сомонияй. ба рубл бигардонед 450 000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеста чистаи ухажени салон, 4 баллони нав дорад. алишиам аст ба Porter D. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. нуҳум, газ 21 соли барояш 1986 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Данғара. сӯзишвори бензини холия, объем мотораш 6 литрай, коробка передач механикай, нархи мошин 20 000 сомонияй. ба рубл бигардонед 138 000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки бепередокай растоя. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти муфассалтарро аз худашон гиред. даҳум, Nexi Daewoo соли барояш 2002 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Истароушан. сӯзишвори бензин газай, объем мотораш 1.5, коробка передач механикай, нархи мошин 19 000 сомонияй. ба рубл бигардонед 131 000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан мебошад. мошина 100% гуфтеса камтарак мотораш кор доштае. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти муфассалтарро аз худашон гиред. 11. Opel Duty соли барояш 1997 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Кулоб. сӯзишвори бензин газай, объем мотораш 1.6, коробка передач механикай, нархи мошин 20 500 сомонияй. ба рубл бигардонед 142 000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. сентр замокай,
задник камера дорад, солона ҳуҷҷат дорад. срочно фурӯхта мешавад. сабаби фурӯхтанаш сум дар кор шуда барои ҳамин қадар мефурӯшанд. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти муфассалтарро аз худашон гиред. 12. мошини фурӯши мо мебошад иваз 21099 ки соли бароишаш 1998 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар ҷабор расулов. сӯзишвори бензин газе, авиомоторш 1.6, коробка передачи механикае. нархи мошин 10,000 сомония. ба рубл бигардонед 69000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 13. ваз 2106 соли бароишаш 1986 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар хуҷанд. сӯзишвори газа, авиомоторш 1.5, коробка передачи механика. нархи мошин 8500 сомония. ба рубл бигардонед 59000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст, кузаш сидан. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтесан нахадуай. 1 моҳ пеш техосмотрш кардагиян. и боз моторш кардагиян. агар харидори аниқ бошед, марҳамат номерошон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти муфассалтарро аз худашон гиред. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр то видеои дигар сарбаланду хонуобод бошед. онро дастгирии моро фаромӯш насозед.